Ассаламу алайкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Ба кулли мардуми мусалмон Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Мардуми мусалмон, ҷавоби ман ба конкурсбозои ҳаромхӯри ҳаромкор сухани маро гӯш андозед. шумо фарзандҳои худро ба пули ҳаром тарбия карда истодед. ҳофизе ки шаҳрому бо дигар ҳофизо, охир шумо чӣ дард зада ки шумо мехезем мардума фиреб мекунед? Конкурс ҳаром аст, дар ислом ҷоиз нест. шумо мехезен конкурс мемонед, 10 та мошин монде, 50 та айфон монде. ин фиреб аст. ин мардум ё шуморо фиребидестан, ин ҳофизо и ҳав карда наметавонанд. дига мақсад дига ҳеч ки закасшон намекунанд. инро дига мардум донист ки ҳофизи ҳаром аст. дига ҳав хайро намекунанд. опраи шаҳром адми ҳав бушав ҳофизи та бикун, пул та бигир, зиндагӣ та пеш бар. чон мекунӣ конкурс мона мардума фиреб карда? аммо ҳофизи ҳам ҳаром аст дар ислом. бача чигуна шумо мардуми чигуна шумо ин қадар бетақво шудед ки бо аз аммо билет мехарен, чӣ мехарен, шуморо фиреб мекуна. рибо ҳаром аст, ҳаром аст. сураи моида ояти 90-91 сароҳатан Аллоҳ ҳақ субҳану таоло баён кардааст бар шумо. ҳаром аст. дар ислом иҷозат нест. бародарам ва хонани мусалмон, Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ҷавоби ман ба тамоми блогеро ки бародарони мусалмоне ки ҳастен, ҳамин чизро реклама кунен ки мақсад ҳаром аст ҳамин конкурс намонанд. дигар шумо ёрдам накунен, онҳоро тамошо накунен, лайкшон намонед, дастгиршон накунен. онҳо ҳеҷ маҳал чӣ намекунанд? дигар пешрафти коршон суст мешавад, намекунанд ин конкурсро. ассаламу алайкум ва рахматуллоҳи баракату. видео роӣ кунед.